идомаи хониши романи вафо. боби 18. рӯз духтаре ки заринмӯи ситорагарм буд ва дар бараш либоси сабсафед дошт, дар поини пои бемор рӯи кат менишаст. вай ба рӯи рангпаридаи бемори беҳуш хобида маҳзунона нигоҳ карда хомӯш мегирист. донаҳои ашке ки мижгон ва рухсори андак доғи кунҷитак зеркардаи духтарро шуста ҷорӣ мешуданд, ба сари синаи баландаш афтода пеши ду кисаи болои хилъати сафедашро тар мекарданд. вай барои он ки оби чашми худро ба дигар захмдорон маълум накунад ва пурсиши онҳо рӯ нагардонида, ё ин ки аввал бо рӯймолча чашмашро пок карда, сонӣ ҷавоб медод. аҳволаш чӣ хел ҳамшира? пурсид шахсе ки дар тан яктаки дарози бумазӣ дошт. аз оринҷи дасти чапаш то китву гарданаш докапеч буд. як нав, ҷавоб дод духтарак. он шахси ба назди ҳамшираи тиббӣ омада ба симои бемор нигоҳ карду рӯяшро гардонида якбора гириста фиристод. беморони дигаре ки дар катҳо хоб буданд, ҳама якбора ба ин мардак бо тааҷҷуб нигоҳ карданд. духтарак дарҳол ашкашро пок карду ба он марде ки гирья мекард таъкидкунон гап зад. дадабой, ин чӣ гап? магар дар пеши беморон ин хел рафтор кардан хуб аст? духтарак дудаста аз зери оринҷи дадабой дошта ӯро аз палата берун баровард. аз афташ мемурад, гуфт як захмдоре ки дар кунҷи хона хоб мекард ва рафтори ҳамшираи тиббӣ ва дадабойро аз чашм мегузаронид. вай аскар чаро гирья кард? пурсид боз кадом захмдор бо овози паст. ҳарду аз як шаҳр буданд, дар як рӯз захмдор шуданд, ҷавоб дод бемори якум. ҳамшира ҳам дирӯз боз чашмаш гирьяолуд, гуфт як бемор ки ду дасташ тахтачабанд карда шуда буд. зояро мегӯед? ҳа, зояро. зоя ҳам пеш аз ба госпитал омадан дар ақибгоҳ бо ҳаминҳо дар як қисм будааст. баъд аз ба ҳар ҷабҳа тақсим шуда рафтани қисми онҳо аз якдигар ҷудо шуда, ана боз дар ин ҷо рӯбарӯ омада мондаанд. боз худаш забони инҳоро ҳам медонистааст, гуфт захмдори якум. албатта одам бо одам чандин вақт сиҳат саломат, хушҳолу хушбахт дар як ҷо бошаду баъд ба ногоҳ ҷудо шуда, боз дар ин хел вазъият рӯбарӯ ояд, хеле таъсир мекунад, гуфт бемори ҷингиламӯе ки то ҳоло чашмони кабудашро аз китоб наканда хомӯш менишаст. мумкин аст ба ҳамдигар хуштор ҳам бошанд, гуфт яке аз он 5 бемор ки дар ин хона хоб мекарданд. рост, духтарони мо ба ин хел ҷавонмардони чашму абрусиёҳ худро қурбон мекунанд, гуфт бемори дигар бо табассум. ба болои ин гапи беморон, ҳамшираи тиббӣ зоя бо ҳамроҳии сардухтури бемористон ки марди миёнсоле буда, риши кӯтоҳакак дошт ва ба чашмонаш айнак гузошта буд, даромада омаданд. вай алексей дмитриевич романов ном дошт. алексей дмитриевич рост ба болои сари сафар ки беҳуш мехобид омада, банди дасти чапи ӯро дошту набзашро санҷид ва аз вазъияти ӯ хавотир кашидагӣ бар ин сарашро ҷунбонида монд. баъд дасташро ба пешонаи бемор бурда ба зоя гуфт: боз хун фиристодан лозим, ба хонаи ҷарроҳӣ гузаронед. духтур рӯяшро ба дигар беморон гардонида буд ки як ҷанговари узбек пурсид: умеди зинда монданаш ҳаст, духтур? кори мо то нафаси охирин ноумед нашуда муолиҷа кардан аст, гуфт духтур ба миёнтари хона омада. мебинем мизоҷи бемор чӣ хел тоб меоварда бошад. хунаш бисёр рафтааст. дар байни 2 рӯз ба сафар 3 бор хун фиристоданд. вай
рӯзи сеюм ҳам ба худ наомад. аммо баъд аз сеюмин бор хун фиристодан ба аъзои бадани хунукшудаи ӯ гармӣ давид. ҳатто бегоҳӣ табаш баланд шуд. аз баландии таб худ ба худ гап мезад. сирҳои дар ҳушёрияш ба ҳеҷ кас нақл накарда, гапҳои дар кӯшонаи дилаш хотираҳои ҷавонигӯён пинҳондоштаи худро такрор ба такрор ва муфассал ба касе мегуфт, ба модараш, ба Юнусбобо ва ба Зебӣ муроҷиат карда чиҳое ки намегуфт. ҳамаи ин гапҳоро дадабое ки дар ғами сафар дарди ҷароҳати худро фаромӯш карда дар як паҳлӯи ӯ менишаст ва Зоя Павловна, ки аз болои сари ӯ рӯзи дароз дур намешуд, мешуниданд ва гоҳ хаёл карда, гоҳ дар ҳайрат монда менишастанд. вақте ки Зоя кафи дасти дурушти Сафарро ба рӯидастони нарму гармакаки худ гирифта, тапиши дили ӯро санҷиданӣ шуд, Сафар ҳам дасти Зояро маҳкам дошта, мадҳушона ба гап даромад. Не, не, дастамро надоред, ман намегурезам. Ана ман немисро мезанам. Зебӣ, азизам, бовар накунед бинед. Ҳа, Мамараҷаб ҳам кушт, вай орден ҳам гирифт. Ман не нагирифтаам. Хайр, Зебӣ, ана ман боз рафтам. Ҳа, ана Осмухин фармон дод. Ба модарам, ҳа ба бобоам гӯед, Сафар намемирад. Хайр. Сафар дар ин ҳол чашмони нимроғ кушодаашро ба Зоя духта, дасти майдаи пахтабарин мулоими ин духтараки ҳалимро ба сари синааш кашида зер мекард. Зоя ҳам аз ин ҳаракати Сафар худашро кимчихел ҳис карду дилаш ғайри табиӣ мезад. ду рухсораш метафсид ва ба дадабое ки гапҳои Сафарро мешунид, шармгинона назар андохта, табассум карда мемонд. Зебӣ кӣ бошад? Пурсид Зоя аз дадабой. Кай донам, ҷавоб дод дадабой бо тааҷҷуб. Занашон ку не? Пурсид Зоя. Зан надорад, ӯ муҷаррад аст, гуфт дадабой ва ӯ аз ин ҷавоб дар қиёфаи Зоя як аломати мамнунӣ мушоҳида кард. Набошад шояд ягон хушдораш бошад? Намедонам, боз гуфт дадабой. ба ҳар пурсиш не намедонам гуфта ҷавоб додани дадабой ба Зоя маъқул нашуд. барои ҳамин вай ба дадабой таънаомез гуфт: шумо чӣ хел ҷуръа, ки то ҳоло дар бораи ӯ чизе намедонед? ҷуръагии мо то ба он дараҷае, ки гапҳои ба шумо зарурро пурсида фаҳмам нарасида буд, ҷавоб дод дадабой ҳам бо киноя. Минбаъд дар ёдам бошад пурсида мегирам. дар бораи худи ман пурсед, ана ман як та намонда ҳамашро гуфта медиҳам. Зоя ба дадабой нигоҳи тааҷҷубомезе кард ва дадабой бошад ин нигоҳи ӯро чун ишораи гап занед фаҳмид. шарик надорам, ягон бонӯ ҳам надорам, аз чор тараф ихтиёр ба дастам, боз чӣ гӯям? шуд, ҳозир ҳаминашам кифоя, ҷавоб дод Зоя курпаро ба сари синаи Сафар боло кашида. дадабой бошад барои он ки нисбат ба худ диққати Зояро зиёд кунад, дар ҳолати беморӣ ҳам ҳозирҷавобиро аз даст надода, бо ҳар баҳона ӯро ба гап водор мекард. аз он вақте ки дар Сталинобод будед, худатонро хеле гирондаеданд, Зояхон? ошиқ шудаам, бо шӯхӣ гуфт Зоя. ошиқ шудаед ба кӣ? ба як писари чашмсиёҳ. вай кадом писари хушбахт будааст? боз пурсид дадабой. чаро хушбахт? охир шумо бар ин духтари нозанин насибаш гардад, ин хушбахтӣ нест? агар ҳамон каси ошиқ шудаам шумо бошед чӣ? гуфт Зоя шӯхӣ карда. кани кошки худам ҳам шуморо дидан ин тараф хаёл мекунам, ки шабу рӯз аз паҳлӯятон дур нашавам, гуфт дадабой. Зоя беихтиёр баланд хандид.
баробари хандаи вай Сафар як қад парида чашмонашро калонтар кушоду боз пӯшид. Зоя аз хандаи беҷои худ ҳам ҳиҷолат кашид ва ҳам бадқаҳр шуд. Дадабой бошад аз ҷояш давида бархосту ба булои сари Сафар омад. Сафар бо синааш вазнин вазнин нафас кашида ҳар замон бо зур нолиш мекард. қариб ба худ омада истодааст Зоя, гуфт дадабой оҳиста. Безобита накунед, дар ҷоятон шинед. Сафар боз дасти Зояро ки дошта буд маҳкамтар дошта беҳушона гап мезад. очаҷон, чаро гирья мекунӣ? Бо ман лейтенант Осмохин, ана Сталинград, Юнус бобо, бинед заводи трактор. Дадабой, Степан, Нозир, Мамараҷаб канӣ? Ба пеш, оташ кушоед, оташ. Табаш боз баланд шуд, гуфт Зоя ва як порча докаро ва оби коса ки дар болои ҷевонча меистод тар карда ба пешонаи Сафар монд. Бечора хело азоб кашид, илоҳи сиҳат шавад. Дадабой ин гапро заду боз хаёлпарешон дар курсии худ нишаста ба Зоя нигоҳ кард. Магар осон аст, гуфт Зоя бо овози қариб шуниданашаванда. Кафи даст бар ин оҳанпора як қабурғаашро бурида шикамашро ҳам чок кардааст. ба зами ин хунаш ҳам бисёр кам монда буд. рост, азоби ҷурамро дида дарди захми худамро фаромӯш кардам, гуфт Дадабой ба зур оҳиста як дасташро ба гарданаш расонида, лекин шонаю гарданам ҳамин хел тароша бар ин шахс шуда намонад гуфта метарсам Зояхон. чораи гардани шахро мулоим кардан ёфт мешавад, ғам нахӯред. медонам агар бо ҳамин daстони нозукатон як бор ҳамин гардани мани бечораро ҳам мемолидед, дигар дорую дармон ҳам дар кор набуд, гуфт Дадабой. Зоя аввал лаби поянашро газида гӯё ранҷидагӣ бар ин ба Дадабой нигоҳ кард. Дадабой ҳам чашмони хандонашро аз ӯ намеканд. одамҳо дар чӣ ғаму шумо дар чӣ хаёл, гуфт Зоя. мебахшед, забон устухон надорад, дар куҷое ки бошад ба адои хизмати худ мешитобад. Зоя ба Дадабой нигоҳ карда чизе гуфтанӣ шуда буд ки Сафар оҳиста сар ҷунбонида нафаси дароз кашиду баъд об гуфт. дар давоми 4 рӯзи ба бемористон хобидан, аввалин бор даҳан во карда худаш об талаб кардани Сафар ба гӯши Зоя ва Дадабой мисли кӯдаки аввалин бор ба гап даромада чунон ширин ва форам расид ки ҳарду саросима баробар аз ҷояшон хестанд. мана об, гуфт Зоя стаканро ба лаби ӯ бурда ва бо як дасташ сарашро беозор бардошта монд. Дадабой ба лабони хунпарида ва хушку беҷони ба истакон расидаи ӯ абрувони маҳинашро ба ҳам чин карда бо диққат нигоҳ мекард. Сафар бошад оби истаконро бо ҳирс фурӯ мебурд. лабҳои ӯ ҳанӯз чунон карахт буданд ки чакраҳои об аз ҳарду кунҷи лаб ба гарданаш мерехтанд. баъд аз холӣ кардани оби истакон, Сафар даҳонашро аз лаби истакон намегирифт. Зоя боз як стакон об дод. Сафар боз аввала бар ин бо ҳирс нӯшиду баъд сарашро ба болин монда бо забон лабу даҳонашро лесид. Сафар ҷураҷон, гӯён Дадабой сарашро барои ӯ хам кард. гӯён ҷавоб дод Сафар чашмони пӯшидаашро нимроғ карда. ман дадо ҷура, гуфт боз наздиктар хам шуда Дадабой ва дасти тасвони ӯро гирифт. Сафар ҳам дасти Дадабойро оҳиста дошта боз дароз нафас кашид. ҳамин тавр ин рӯзу ин шаб ҳам гузашт. Сафар оҳиста оҳиста ба худ омада чашм мекушод. рӯзи панҷум ӯ
бо чашмони бедармони худ ба тирезаи рӯбарӯяш буда нигоҳкунон, аз шарқ ба хона шӯъла афкандани офтоби субҳидамро тамошо мекард. вай акнун дар бемористон хоб будани худро фаҳмид. хонае ки бӯи ғализи дорувораш фаро гирифта буд, катҳое ки дар болояшон ҷойгаҳи сабсафед густурда шудааст ва одамони рангу рӯяшон забзарди беҳолу дармон, ки дар ин ҷо хобидаанд, хеле вақт диққати ӯро ба худ ҷалб мекарданд. вай охирин ҳамла ва ба сӯи немисҳо норинҷак партофта, боз пеш рафтани худро ба хотир меовард. ва худ ба худ Сонӣ чӣ шуд гӯён савол медод. ба ин савол ӯ ғайр аз дарду сӯзише ки ҳар замон дар паҳлӯи чапаш ҳис мекард, дигар ҷавобе ёфта наметавонист. Сафар ба як ламъа шӯълаи офтоб, ки мисли оина дар болотари кати хобидааш равшан менамуд, нигоҳ карда боз фикр мекард. чӣ шуд? Магар немисҳо мавқеи моро ишғол карданд? Зиндаҳо дар куҷо бошанд? Сафар гӯё ки акси ҳамаи хаёлу орзуҳои худро дар шӯълаи ба девор афтодани офтоб медида бошад, дергоҳ аз вай чашм намеканд. ба хона шип-шип пой монда омадани касе шунида шуд, вале Сафар ҳамоно ба шӯъла нигоҳ мекард. он шахс хомӯш ба миёнаи хона омада, аввал ҳамаи беморони дар катҳо хобидаро аз назар гузаронид. Баъд боз шип-шип пой монда ба болои сари Сафар омад. Сафар ҳанӯз аз чизе пай набурда ба як нуқта чашм медӯхт. баъд аз он ки он шахс оҳиста ба рӯ ба рӯи Сафар гузашт, Сафар ҳамон сония чашмашро аз шӯъла канда ба вай нигоҳ кард. чашмони Сафар ба рӯи он шахс якдам беҳаракат нигоҳ карда монданд. дар ин дақиқаҳо мисли моҳе, ки аз зери абр оҳиста оҳиста намоён мегардад, пардаи сиёҳчаи пеши чашмони Сафар ҳам то рафт барҳам хӯрда, ба назари ӯ чеҳраи хандон, чашмони бо ҳайрат ба сӯи вай духташудае равшан намоён мешуданд. Сафар, гуфт бо овози нарми паст он кас. Сафар бо чашмони худ бовар накарда, ду-се бор межа зада боз нигоҳ кард. ин Сафар боз хубтар дид ва бо изтиробу ҳаяҷон ҳатто захми худро фаромӯш карда, сару синаашро аз болин каме боло бардошту бо овози хаста садо баровард. Зоя! Зоя ҳамон дам барои он ки дигар беморон бедор нашаванд ва барои он ки Сафар захми худро озор надиҳад, ба сари синаи вай даст ниҳода ӯро ба болин хобонду гуфт: хомӯш, дигарон бедор мешаванд. аз он ки Сафар ба ногоҳ нимхез шуда буд, асабҳои ҷароҳат беҷо шуд. тамоми аъзои бадани ӯро дарди сӯзоне фаро гирифт, аммо вай ба ин эътибор надод. Сонӣ дастони ба синаи худ гузошташудаи Зояро маҳкам дошту аз паҳлӯяш ҷой нишон дод. Зоя ба даъвати Сафар ташаккур хонда, курсиро ки дар пеши пои ӯ меистод, наздиктар кашида нишаст. Сафар бо чеҳраи пуристироб ба Зоя беист савол медод. шумо дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Пурсид Сафар. баъди аз Сталинобод рафтани эшелони шумоён, рӯзи дуюм эшелони мо ҳам рафт. аввал ба Воронеж омадем, аз он ҷо баъд ба ҳамин госпитал фиристоданд. дигар дугонаҳоятон куҷо шуданд? ҳамаашон ба ҳар тараф тақсим шуда рафтанд. дар ин ҷо аз шиносҳо дигар ҳеҷ кас нест? боз пурсид Сафар. як кас ҳаст. кист? гуфт Сафар. ҷураи худатон, Дадабой Ёрматов. Дадабои Ленинободӣ? ҳайрон шуда пурсид Сафар. ҳа, худи ҳамон кас, гуфт Зоя. не, шумо эҳтимол дигар касро гӯед. Дадабой дар ротаи мо ҳамроҳи ман буд. ҳардуямон ҳатто дар як отделения меҷангидем. дар ҷанги охир ҳам ӯ бо ман буд. дуруст, ана дар ҳамон ҷанги охирин
баробари шумо захмдор шудааст, гуфт Зоя. Вай ҳам захмдор шудааст. бале, шонаи чапу гарданаш дар ҳуҷраи дигар хобидааст. Сафар якдам хомӯш монда, ҷанги охиринро пеши назар овард. Бечора дадабой. хуб бачаи хушҳол буд. ҳозир аҳвораш чӣ хел бошад? ҳозир ҳам ҳеҷ кас ӯро захмдор намегӯяд. аз шонаю гарданаш ба андозаи танга 3 оҳанпароро гирифта партофтанд. боз мех бар ин доимо ба по, шабу рӯз дар назди шумо буд. нафаҳмидам, ман кай ба инҷо омада мондам? имрӯз 5 рӯз шуд. аввал бо мошин, баъд ба киштӣ оварданд. инҷо худаш кадом шаҳр? Камишин, гуфт Зоя. ин хел шаҳрро нашунидам. дар лаби Волга, аз Сталинград қариб 150 километр дуртар. аз Сталинград? аз Сталинград, гуфт Зоя. афсӯс, ки дар ҳамон ҷо ба ягон бемористон наафтодам. аз он ҷо ҳам ҳозир ҳамаи бемористонҳоро мекучонанд, гуфт Зоя. чаро? пурсид бо ҳайрат Сафар. мегӯянд, ки немисҳо ба тарафи Сталинград зер карда омада истодаанд. ин хабар Сафарро якдам ба хомӯшӣ водошт. чашмони вай ба даҳони Зоя, ҳушу хаёлаш ба фармондеҳи рота, Осмухин ва оилаи дар Сталинград мондаи ӯ буданд. баъд аз қадри хомӯшӣ, Сафар сабаби он хоҳишро, ки дар бемористони Сталинград монданӣ буд, нақл кард. худи шумо ҳам лейтенант Осмухинро мешиносед кӯ? албатта мешиносам. худаш зинда аст? зинда буд. баъд аз ман чӣ шуда бошад, намедонам. агар тавонам, имрӯз ба вай мактуб навишта мефаҳмам. ба хонаатон ҳам нависед. боз хонагиҳо хавотир нашаванд, гӯён Зоя бо ҳамин аз Сафар касони дар беҳушӣ ном гирифтаи ӯро фаҳмонданӣ шуд. дар хона ғайр аз як модар дигар ҳеҷ кас ҳам надорам. рост аст, ки модарро бетоқат кардан хуб нест, холисона ҷавоб дод Сафар. чӣ, магар номи модаратон Зебӣ аст? пурсид беихтиёр Зоя. Сафар чашмони ба тириза духтаашро якбора ба Зоя гардонду хандид. шумо аз куҷо фаҳмидед, ки номи модарам Зебӣ будааст? аз забони худатон. кай? ман ягон бор ин номро дар пеши шумо ба забон нагирифта будам кӯ? намедонам. 4 рӯз боз ҳамин номро чандин бор ба забон гирифта кимчиҳо мегуфтед. Сафар дар ҳол фаҳмид, ки дар беҳушӣ хеле гапҳо зада сирри дили худро ошкор кардааст. оре, Зебӣ номи касест, ки ҳеҷ гоҳ аз ҳушу ёди кас нахоҳад рафт. вай муаллимаи мактаби деҳаи мою то ба аскарӣ омаданам ҳамроҳ кор мекардем. ҳозир ба ҷои ман мудири ҳамон мактаб шуда кор мекунад. бояд хеле духтари зебо бошад, гуфт Зоя. пинҳон намекунам, Зоя. ба фикрам худи номаш ҳам ифодаи ҳусну латофати ӯст. дар ин асно ба ҳуҷра даромадани дадабой ва яке аз паси дигар аз хоб бедор шуда пурсупоскунии дигар беморон суҳбати Зоя ва Сафарро дар ҳамин ҷо қатъ карданд. дадабой рост ба пеши кати Сафар расида, бо қиёфаи нимҷиддӣ дасти росташро ба чакаи сараш бурда, худро аскарона пешниҳод кард. рафиқ сержант, аскари отделенияи шумо, Дадабой Ёрматов, дар ҷанги охирин аз шонаю гарданаш тир хӯрда, барои табобат дар ҳамин бемористон хобидааст. баъди ин гузориши Дадабой, Сафар бо завқ дастонашро ёзонда, ӯро ба оғӯш гирифтанӣ шуд. аммо Дадабой фақат ду дасти ӯро сахт фишурд. боз оғӯш мекунам гуфта, қабурғаи чапатро ҳам нашиканӣ, гӯён оҳиста аз пешонии Сафар бусид. сонӣ бо шодмонӣ пурсупос карду ба Зояи сертабассум бо абрӯи чапаш ишора карда гуфт: даҳбошиямон хурус бар ин кӯ?
рӯзҳои охири моҳи июл, рӯзҳои гарму бешамол пай ҳам гузашта, ҳар субҳ Сафар аз рӯи одат ба ҳамон шӯълаи ба девори ҳуҷра афтодаи офтоб чашм медӯхту ба хаёл фурӯ мерафт. тартиби якхелаи госпитал, бӯйи доруворӣ, нолишу фарёди захмдорон, хабарҳои нохуш аз ҷабҳа дили ӯро мефушурданд ва зиқ мекарданд. ба болои ин захми ӯ хеле суст шифо меёфт. якчанд захмдори дигар, ки бо ӯ дар як вақт ба госпитал омада буданд, аллакай дуруст шуда пагоҳ бегоҳ барои аз ин қафаси ноилоҷ баромада рафтан тайёрӣ медиданд. Сафар дар чеҳраи онҳо хурсандӣ ва мамнуниятро мушоҳида мекард. баъзеи онҳо дар як давра нишаста ба ҳамдигар мегуфтанд: аз бӯи ғализи доруҳо ва нолиши захмдорони ҳамин госпитал майдони ҷанг 100 карат беҳ аст. рост, мегуфт боз кадомаш сухани рафиқашро тасдиқ карда. бадии кор дар ҳамин, ки кор фақат ақибнишинӣ, гуфт як захмдори дигар бо овози аламнок. ҳан рост, мегуфт боз як захмдор, ҳаминаш сахт алам мекунад, ки имрӯз ба обу арақ ғутида сангар меканию пагоҳ онро фашисти лаънатӣ омада соҳибӣ мекунад. ҳамин тавр рӯзҳо шабҳо пай ҳам мегузаштанд. Сафар дар ин мубайн чандин захмдорони навомада, чандин захмдорони сиҳатшударафтаро дид. рӯзе сардухтури бемористон ба назди Сафар омада ба ӯ, ки акнун роҳ гашта метавонист, хабари хуш расонида хурсанд карданӣ шуда гуфт: ана Рафиқ Одинаев, акнун шумо ҳам дар госпитали мо меҳмони дусерӯза шуда мондед. Сафар аз ин шод шуда ба сардухтур Алексей Дмитриевич Романов бо чеҳраи пур аз шодӣ нигоҳ карду гуфт: кошки ҳамон рӯзи ҷавобдиҳӣ зудтар меомад. духтур бозӯи чапи Сафарро дошта набзашро санҷиду гуфт: набзатон хеле хуб, боз якчанд рӯзи дигар тоқат кунед, захматон ҳам беҳтар мешавад, баъд метавонем ба рухсатӣ ҷавоб диҳем. Сафар ба сӯи духтур фурсате саволомез нигоҳ карда монд. оре, ба рухсатии беморӣ, такрор кард духтур ҷавобан ба нигоҳи саволомези Сафар. бо ҳамин баҳона 1-2 моҳ ба диёратон рафта, ҳам ёру дӯстонатонро мебинед ва ҳам хуб истироҳат карда хеле дармон меёбед. калимаҳои диёр, ёру дӯстро шунида, ба ногоҳ чеҳраи Сафар беихтиёр шукуфт. чашмони маъюсу маҳзунаш шӯълавар гардиданд. аммо ин ҳолати ӯ дер давом накард. дарҳол ба фикраш андешаҳои дигар омаду аз духтур пурсид: пас аз рухсатӣ чӣ мешавад? боз аз комиссия мегузаред, лозим донанд баргашта ба хизмати ҳарбӣ мефиристанд, гуфт духтур. набошад қарзи шумо бо ҳамин адо. не, зуд аз фикраш гузаронид Сафар. аз ин тавр мисли мокӯ рафтану омаданҳо муроде ҳосил нахоҳад шуд. оё 1-2 моҳ дар назди модар, зебии маҳбуб, ёру дӯстони қадрдон монда, боз аз онҳо дил канда баромада омадан осон аст? не, ман дур аз фронт ба ҳеҷ куҷо намеравам. пас аз ҳамин андешаю мулоҳизаҳои худ якбора қатъӣ эътироз намуд Сафар. духтур, зоя, 2-3 бемори дигар, ки аз аввал дар ин ҷо ҳозир буданд, ва Дадабои Ёрматов, ки дар айни ба таклифи Алексей Дмитриевич ҷавоб гардонидани Сафар ба палата даромада буд, аз гапи ӯ дар тааҷҷуб монданд. аҷабо, гуфт духтур бо ҳайрат, китф дар ҳам кашида. ба ҷои миннатдорӣ ин чӣ ҷавоб? ҳа, даҳбошӣ, кори хуб намекунӣ, гуфт Дадабой оҳиста ба пеши Сафар наздиктар омада. 2-3 рӯз дар паҳлӯи оча дами беғам задан куҷою, дар чангу лои фронт ғелидаю ҷулида гаштан куҷо? ана, ба ҷои ман ин касро фиристед
ба сӯи дадабой ишора кард Сафар. дадабой зуд худро аз чашми қаҳролуди Сафар канор кашид. киро фиристоданро худамон нағз медонем, бо оҳанги асабонӣ ҷавоб дод духтур. мумкин аст дигарон ба диёрашон бо рӯи сурх даромада раванд, аммо ман бо ин ранги зард ба диёри худ рафтан намехоҳам. набошад боз чанд вақти дигар аз госпитал набаромада хоб мекунед, гуфт духтур. бигузор то сиҳат шудани ҷароҳатам дар ҳамин ҷо бошам, баъд ҷавоб медиҳед. не, баъди сиҳат шудан ҳам бояд чанд вақт истироҳат кунед, таъкид кард духтур. Сафар то рафт якравӣ мекард. ман ҷои истироҳати худро меёбам. мо шуморо ба ҳар куҷо рафтан намемонем. шумо намонед, ман мегурезам, гуфт Сафар. ба куҷо? ба қисми худам. ба ин қарибиҳо ба хати пеши ҷанг рафтани шумо мумкин нест, гуфт духтур. то тамоман сиҳат шудан як муддат дуртар аз хати ҷанг аробакашӣ мекунем, дӯстам. духтур дид, ки ин мунозираю муноқишаи онҳо охир надорад, бо тааҷҷуб сар ҷунбонида аз ҳуҷра берун шуд. дигарон ҳам аз қафои ӯ рафтанд. пас аз чанд рӯзи дигар ҳам Сафар ба пеши сардухтур ва комиссари бемористон ҳозир шуда, фикру мулоҳизаҳои худро кушоду равшан изҳор карду ба рухсатӣ рафтанро нахост. хоҳиш мекунам, арзи маро дуруст мулоҳиза кунед, бо нармӣ гуфт Сафар ба комиссару духтур ва аз якчанд сабабҳои фикркардааш якеашро пеш гузошта гуфт. магар хуб мешавад, ки аз ин қадар роҳи дур барои истироҳати якчандрӯза ба диёрам раваму боз як рӯзи дигар аз нав борхалтаи аскариро ба китфам бардошта, дили модари қоматхамидаамро дар алами ҷудоӣ бори дуюм лахта-лахта хун гардонам. мумкин аст баъд комиссияҳои тиббӣ саломатии шуморо санҷида аз хизмати ҳарбӣ тамоман озод ҳам кунанд, гуфт духтур. Сафар ба ӯ нигоҳи норозиёна карду чунин ҷавоб дод. ман ҳозир ҳам аз саломатии худ чандон шикоят надорам. духтур ва комиссар ба ҳамдигар чашм пардохта зери лаб хандиданд. баъди камтар хомӯшию андешакунӣ комиссар гап зад. ба фикри ман Алексей Дмитриевич арзи бемор аз як ҷиҳат ҷон дорад. аз он ки ӯро маҷбурӣ гӯё аз қафояш тела дода ба рухсатӣ фиристем, ба майлу хоҳишаш нигоҳ карда ёрмандӣ кардан беҳтар аст. ихтиёр дудила шуд духтур. ҳамчун масъули саломатии бемор гап мезанам. шумо бошед? ҳамчун масъули маънавии бемор ҳамин тавр не? давоми сухани духтурро гирифта бо ханда гуфт комиссар. духтур бо ризоят сар ҷунбонида оре гуфта монд. комиссар гапашро давом дод. модоме ки ҳамин тавр аст, ба ақидаи ман ба одами аз ҷиҳати маънавӣ солиму устувор бовар доштан талаби ӯро тарафдорӣ кардан лозим. гуфтугӯи онҳо бо ҳамин хотима ёфт. баъдтар Сафар то комилан муолиҷа ёфта сиҳат шудан дар худи бемористон мононда шуд. боби 19. умрихола пас аз саломат омадани Мамараҷаб дар бораи писари худ боз зиёдтар ғаму хӯса мехӯрдагӣ шуд. ҳама ба назди ӯ омада ӯро дилдорӣ медоданд. дар ин рӯзҳо Сафар дар бемористон хоб карда аз он хотирҷам буд, ки мактубе ки баъд аз як ҳафтаи сиҳат ёфтани худ навишта буд, кайҳо ба диёраш расида, эҳтимол ба он ҷавоб ҳам фиристода шуда бошанд. вале тамоман баръакси ин рӯй дода буд. чуноне ки дар шароити ҷанг баъзан рӯй медод, чӣ шуд, ки мактуби Сафар дар кадом як почтаи саҳроӣ ё шуъбаи алоқа дер монд. ба болои ин, аз қисме ки дар он рӯзҳо аз саҳрои Дон бо ҷангҳои хунрезона қафо менишаст, ҳеҷ кас намедонист, ки захмдорони аз майдони ҷанг бароварда шуда ба куҷо фиристода шудаанд
ва дар чӣ аҳволанд. Барои ин имкон ҳам набуд. ҳамин тавр аз мобайн боз 3-4 рӯзи дигар гузашт. дар давоми ин рӯзҳо модари Сафар Умрихола аз гирьяю нола як дақиқа ҳам хомӯш намеистод. Юнус бобо, Зеби, раиси колхоз Акои Олим, котиби ташкилоти ҳизбии колхоз Одил Саркор ҳам ҳар гуна андешаҳоро аз дил гузаронида, барои тасаллӣ додани Умрихола дигар баъзан гап ҳам намеёфтанд. шаби чорум дар айни хуфтан тақтақи дари Зебиро аз гирдоби фикру хаёлҳо берун баровард. вай дарҳол дар ин бевақтӣ кӣ ва барои чӣ омадани шахси даргуфтаро пурсида ҳам натавониста, ба пешвози аъмааш ки аз пеши дар меомад рафт. боз ҳамон ҳодиамак гуфт биби Зайнаб. ҳа чӣ мегӯянд? бетоқатона пурсид Зеби. худи муаллимаро ҷеғ занед мегӯяд. Зеби дасту пояш ларзида ларзида ба пеши дар рафт. ҳодикуса дар торикӣ омадани Зебиро пай бурда гуфт: хоби ширинатонро вайрон карда бошам ҳам ҷанг накунед. имрӯз камтар дер мондам. ғайр аз газету журналҳо як хати шабрӯз чашмдоштаатонро ҳам овардам. мана марҳамат. Зеби аз хурсандӣ хат ва рӯзномаро гирифта, раҳмат гуфтанро ҳам фаромӯш карда ба тарафи хона баргашта буд ки ҳодикуса аз қафои вай гуфт: ана ҳамин дия, хату хабари саҳл ба таб нафоранда биёред, аз қафоятон санг мепаронам. хату хабари хуш биёред, миннатдории хушку холиро ҳам насия намекунам. ҳе ҳоди амак, мебахшед, гуфт Зеби саросема аз роҳаш баргашта. хоболуд гапамро ҳам фаромӯш кардам. ман миннатдор. дароед як пиёла чой нӯшида баъд равед. не, ба чойнӯшӣ вақт нест. шиками ин тулфорро тезтар сер накунам, аз ҷояш намеҷунбидагӣ барин. боз ба кӣ хат овардед? ба модари Сафар, Юнус бобо ва раис. Юнус бобо ҳам хати ба шумо навишташударо аз ман гирифта худашон оварданӣ шуданд. ман ин аз рӯи қонуни ҳозира негуфта худам овардам. саломат бошед ҳодиамак, миннатдор кардед. дароед охир якдам нишаста дам гиред, гуфт Зеби. не духтарам, фурсатам танг, ягон рӯзи дигар меоям. ҳодикуса нуқтаи тулфори худро дошта пиёда баро даромад. аз паси вай той якта якта шумурда қадам мемонд. Зеби ҳамон замон ба хона баргашта хати секунҷа таҳ кардашударо кушода бо шодмонӣ чашм давонд. Зебунисо, баъд аз якчанд рӯз имкон пайдо кардам ки ин номаи худро барои шумо нависам. аз он рӯзи мактуби охирин то ин дам хомӯш мондани ман ҷои тасвир надорад. мухтасар ҳамин ки дар ин муддат на танҳо аз дунё, ҳатто худ аз худ ҳам бехабар будам. инро ман фақат аз варақаи бемории дар бемористон будаам фаҳмидам. чуноне ки мегӯянд аз як мурдан мондам. акнун аз рӯи гуфти пирон бояд умри дароз бинам. ҳозир бошад дар умеди зудтар боз ба адои хизмат рафтан ҳастам. дар гирду пешам бародароне дорам ки дӯстии мо бо хуни дар раҳи як мақсад рехтаамон боз мустаҳкамтар шудааст. акнун мехоҳам ғоибан дасти шуморо дошта ҳолпурсӣ кунам. ман шуморо ҳамеша мисли аввала шод, хандон тасаввур мекунам. лекин барои чӣ бошад ки баъзан ба назарам камтар маъюс мондашуда, лоғар, чашмони хандонатон ғамгин менамояд. албатта ба шумо мушкилиҳои гӯшношуниданию чашмнадидаро ба сар бурдан насиб гардид. орзумандам ва боварӣ дорам ки рӯзи фирӯзии мо мерасад ва мо бо ғалаба ҳамдигарро муборакбод мекунем. мактубро дар ҳамин ҷо хотима дода хоҳиш мекунам ки аввало аз саломатиятон, корҳои мактаб, аз сиҳатӣ
ва кору бори модари серобичашми ман аз саломатии амаатон, махсусан аз аҳвол ва кори падархондамон Юнус бобо муфассал нависед. ду чашм ба тамоми ҳушу хаёл дар роҳи мактуби шумо ҳастам. бо паём ва садоқат сафар. зебӣ мактубро зуд баргашта таҳ карду либосашро пӯшида берун баромад. шаб хеле торик буд, аммо ситораҳо чунон ҷило медоданд, ки онҳоро гӯё шумурдан мумкин буд. «Ҳа, Зебинисо, дар ин бевақтӣ куҷо меравӣ?» пурсид биби Зайнаб аз болои ҷойгаҳи худ. «Як сари қадам ба пеши Умри хола рафта оям», гуфт Зебӣ ба тарафи дар қадам диҳода. «Ҳа, ягон хабари нав омад?» «Ҳа, писарашон сиҳат саломат буданд. Ба шумо ҳам салом мегӯянд. Ҳарчи худо оҳи модарашро шунидааст. Илоҳӣ саломат бошанд. Холаатро пурсида монд». Хуб гӯён Зебӣ аз дар баромад.